дар вақте ки ошро дам мекунем як ҷо месозем ки барои помидор дар он ҷо ҷойгир шавад. Помидор ҷойгир шавад. Коса. Дам мекунем. Фаҳмидам. Ковок месозем. Дар ҳангоми биринҷро андохтан. Хоб. Биринҷро андохтагӣ айни ҳамин вақти дам карданба мо ковок месозем барои ҷойгиршавии помидор. Даруни помидорро тоза мекунем. Хоб. Тоза мекунем. Хоб. Тоза мекунем ва ба даруни помидор тухм меҳозим. Тухм меҳозим ва ин помидорро дар инҷо ҷойгир мекунем. Хоб. Ҷойгир мекунем 4 та помидор. Не, 4 та мурч. Мурч. Камакак Дар таркиби тухми мурғ. болошка камакак меҳозим ва ошро дам мекунем. Тақрибан чанд то бояд помидор бошад? Агар дар аҳли оилатон 5 кас бошад, агар шумо метавонед 5 намуди 5 помидор муред. Хоҳед як кас бошад, як кас. Якта. Хоб. Ва инро дам мекунед. Ана ҳозир шумо ҳис кардозед чӣ хел мешавад. Ман аллакай тасаввур кардам ва мегӯянд оби даҳон қариб омад. Хоб. Ва инак агар вақте ки дамро мекушоед бояд як маззаи дигар дорад. Барои чӣ набошад имрӯз шумо бо ҳамроҳии худ помидорро бекор не харидорӣ карда буданд Низомҷон, лекин ба реза шӯрбу помидор рафт. Ба ҳар ҳол агар ки дар оянда шумо дӯстони азиз боз як навигарӣ дар оши палави худ карданӣ бошед, пас аз маслиҳатҳои акои Сироҷиддин Худоймерганов истифода баред, зеро ки ин гуна навигарӣ албатта дар оилаи шумо бисёр ҳам хуб мешавад. Яъне ки оши палав ҳамон оши палав, лекин пеш аз оне ки дам кардан онро помидорро сурох мекунед, албатта помидор дарунашро холӣ карда ба он тухми мурғро майда мекунед, яъне ки ворид месозед, хомашро албатта. Хомашро каме мурч ва баъд аз он ошро дам мекунед. Пас аз он мешавад оши палав бо помидор, яъне ки помидор палов. Фаҳмо. Низомҷон, кӯмак лозим аст? Чӣ кор кардан лозим? Сухан. Сухани мо бисёр намешавад, зеро ки хӯрок қариб ки тайёр шуд. Бисёр ҳам хуб ки аллакай ба фикри ман ба чӣ гуна истифода барои баланд паст кардан албатта сарфам рафтем. Оҳиста оҳиста аз интернет. Фаҳмо. Кӯмак кардан албатта. Ва мо низ албатта миннатдории худро ба кормандони мағозаи озмоне ки толори мебели озмо мегӯем ки барои мо чунин шароитро фароҳам оварда истоданд ва бошад ки аз мебелҳое ки дар мағозаи озмо ҳаст шумо низ харидорӣ бикунед, тоиҳо бисёр бишавад шумо ҳам харидорӣ бикунед ва кадом чихел ки Сироҷиддин гуфтан якум ватана мо тинҷ бошад. Муҳим ин аст. Чӣ қадар тинҷӣ беҳтарин неъмат астин. Агар он ҷое ки масалан гӯем ки ҷанг рафтесо дар дили ки ҳамин чизҳо мегунҷад, ки телевизорро монда амро тамошо мекунад ё гӯем ки тӯй мекунад, ягон нафар дар дилаш намеонаш ба қадри ҳамин тинҷӣ расем, шукрона мекунем. Албатта устоз озарам мегӯяд ки дар бари ин дунё кишвари бисёрест. Дар бари ин дунё кишвари бисёрест. Хурраму зебо леб чун ватани мо нест. Хурраму зебо леб чун Тоҷикистон нест. Ташаккур мегӯем ба он ки суханҳои устоди бузург Озарахшро ба хотир меовардед. Дар ҳақиқат дӯстони азиз, мо шукргузорем ки дар чунин давлати бале соҳиби истиқлол ҳузур мекунем, зиндагӣ дорем ва фаъолият мебарем. Сарвар дорем. Дуруст. Бисёр як гӯем ки як дӯстони хуб ҳастанд. сиёсати хиратмандона албатта ҳамин тинҷиҳо ҳамаш ҳамон он кас сабаб шуданд ки ин қадар тинҷӣ ватан бинед чӣ қадар аз рафт то рафт чӣ қадар пешравиҳо рафта шуда истодааст. Аз ин тараф дида мешавад парчами ҷумҳурии Тоҷикистон парафшон шуда истааст ва ман шахсан ба худ мақсад гузоштам ки битавонам то дараҷае парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро парафшон карда бошам. Беиҷозат дастамон ва баҳромон калом. Хоб,
низомҷон Лаба. шумо коро кардан гиред мо ба шумо халал намерасонам. Ехай кори мо бимало. Муҳимаш ине ки қариб шуд ман омода карда истодам. ин барои хӯриш Не, салат илова мекунед Не, илова меандозем оз. ба дигар шӯрбо ба Дигар шӯрбо не, реза шӯрбо. ин ҳоли баъд рафта дигар шӯрбо ки ошпалов як тушта мукия. Хоб, Територи шӯрбо ҳомишад. хоб, фаҳмо. Набошад ҳозир боз низомҷон якумин бурди тангаро шумо некин бурд кардед. Ҳозир боз бозӣ бикунем ё ки навбатро ба устод бидеем. Қабул мекунед ин гуна якин кӯмакро ё ин ки боз тангаро мепартоем аз рӯи мегӯянд пок виҷдонӣ мешавад. Не, майя. Танга ё ин ки он чизе ки ба мо ҳозир гуфта истодааст низомҷон. Бая гап мегӯям ки ҳеҷ кас аз пеш ҳеҷ кас нашуд. Шогирд устозе вақте диёми. Ояндава шогирдои ин касан. Яъне шумо ба иқболи худ боварӣ надоред. Ба сухани Ҳозир ман гуфтам ки сухани як касе замин монда накуне ҳеҷ вақт. яъне чӣ тавр? Бигзор суруди кои азиз равад суруди устод. Лекин бо як бор дигар бозӣ мекунӣ. Пеш аз суруд рафтан? Не, бигзор як бор сурудашон равад. Боз як бор дигар бозӣ мекунӣ. Хай мара боз як бор бахта санҷида бибинем. Чӣ гуфтӣ? ҳозир ман то дараҷае санҷидам ки ҳақиқатан шогирд устодро эҳтиром мекардааст. Лекин дар ин барнома албатта рови ман ҳастам ва инҷо ҳозир ман таъин мекунам ки суруди навбати аз оне кӣ мешавад. Бехафагӣ. ҳақ аст, ҳалол аст. Болокара ғулондан дар кун. Чӣ ту? Боло кунед. Соди азиз, дӯстони гиромӣ, ба ҳар ҳоле ки шогирд розӣ буданд, Албатта мо розӣ ҳастем. шӯхӣ кардем, интихобе ки ҳозир мо кардем аз тарафи устоди азиз Сироҷиддин Худоймирганов, рақами якумин. Ва умуман дӯстони азиз, барномаи бомазза идома ёфта истодааст. ҳозир Низомҷон Азимов ба назди хӯроки худ мераванд. Хӯроки ман омода шуд истодааст. Набошад тамошо мекунем барномаи бомаззаро ва боз ҳам барои рангинтар сохтани барномаи рӯзаи мо Реклама нест дени барнома. ҳаст. Агар ки ман суханро ба охир нарасонам, шумо ба ман халал нарасонед ва мемонед ман сурудро эълон кунам ё ки на? Реклама адон нашавад мегӯед. Хоб, тасаввур кунед ки майляш сурудро я тараф мондем. Тасаввур бикунед ки ба шумо филмро тамошо карда истодаед акун Сироҷиддин. Ба шумо як бор рафтан дар кор як ҷоба. Реклама нест чӣ хел? Реклама дар ин ҷо лозим мешавад ё ин ки на? Дӯстони азиз, албатта ҳозир лозим аст ки ба он клипе ки омода карданд ҳакои Сироҷиддин Худоймирганов ки дар инҷо беҳтарин сурудро сароида буданд, барои шумо пешниҳод менамоем суруди Сироҷиддин Худоймирганов аз барномаи бомазза дар Салон ТВ баҳри шумо пешниҳод мегардад. Тамошо бикунед, гӯш бикунед ва албатта пас аз он боз бармегардем дигар шӯрбо, помидор шӯрбо. Помидор чӣ буд? Помидор паловро як ҷоя мегзорем ва албатта дӯстони азиз, бояд дар хотир дорем ки мас барномае ки мо омода кардем барои он аст ки шумо болида хотир бошеду оинаҳои нилгуни худро хомӯш насозеду бо барномаҳои садо ва симои салом бошед. Барномаи бомазза, Салом ТВ, Зафар, Низомҷон Азимов, Сироҷиддин Худоймирганов ва суруди бардори азизро тамошо мекунем. Рафтем.
بیا ای عزیزم را این زارم از غمی عشقی تو چاره ندارم اشک چشمانی خون بر هم بیبارم سی دلم نبودی چوسم رو قرارم بیا ای عزیزم تو را این میذارم از غمی عشقی تو چاره ندارم بیا ای بهارم بنشین در کنارم چی شود دوباره بشکنی خمارم بی حیرانی من زیبایی بخورم دو چشمی دری من برهی بچارم بیا ای بهارم بنشین در کنارم چی شود دوباره بشکنی خمارم بیا ای عزیزم تو را این میذارم از غمی عشقی تو چاره ندارم بیا ای عزیزم تو را این میذارم از غمی عشقی تو چاره тамошобинони азиз, барномаи бомазза дар Салом ТВ суруди Сироҷиддин Худоимергановро тамошо кардем. Клипи беҳтарин албатта, ва бояд хотир расон кард ки он нафароне ки имрӯза барномаро ба навор гирифта истоданд, ки аз маркази продюсери Фарух Ёрматов, инчунин аз гурӯҳи эҷодии Далер Баротов мебошанд, ки баҳри мо албатта дастгирӣ карда истоданд. Инчунин ҳамкори имрӯзаи мо умуман ҳамкоре ки баҳри мо дастгирӣ карда истоданд толори мебели Озмо мебошанд. ва инҷо бармегардем ба он нафароне ки имрӯз байни якдигар қувва озмоӣ намуда истоданд ки хӯроки кадоми беҳтарин мешавад. ва умед аз он дорем ки ҳам ош, ҳам реза шӯрбо болаззат шуда истодааст ва онро дар ҳозир ба навбат албатта
аввал шумо чашед аввал медонед пеш аз оне ки ба шоҳ ягон хӯрокро бидиҳанд аввал ба вазирем ки ба он ягон нафар медоданд ҳозир бош мекардам ки шумо ана барои ҳамон барои ки шоҳ ҳастам барои якум шумо хӯрда бинед. хоб ман фаҳмидам шуморо бачаҳо ба 03 занг занедтон акои суроҷиддин 02 занг мезанем хӯрид апо дар охири дақиқаҳои зиндагии худ гуфтани будам ки суруде ки биёи азизам аст ман дар таҳти ин суруд бо ишқи аввалини худам рақси сафед белли танис карда будам ва ташаккур барои суруд шӯхӣ мекунем албатта раҳмат аз баъди хӯрдан то ман мегӯям намак кам ба фикри ман ба фикри шумо хеле худатон чашед баъд медонед чи баъд мегӯям ки одами ганда мурданаш қин барои шумо оли бо бисёр рақс мекунед яъне ки ман ганда ҳастам хоб инро ба инобат мегирам намаки хӯроки шуморо чашидан мумкин аст албатта мумкин биринҷиро ҳозир мешӯем равғанаш нефрот шумо ҳаракат када ҷои обаш гӯшдораш гӯш бошаду вай бошаду ако шумо ҳамсари худро умуман дӯст намедоштед умуман наход одам ҳамсари худро дӯст надорад ҳам гарм ман чӣ хел гап мезанам ан акнун ҳай дӯстони азиз бомаза дар ҳақиқатан бомаза аст он дӯстони азиз якдигарро дӯст доред ва хӯроки худро на ин қадар шӯр бикунед яъне ки ин буд суханҳо ба шумо низ ва идомаи барномаи бомаза на танҳо аз пухту паз яъне ки он таомҳое ки бояд ба шумо ба мо ба тамошобинон инчунин омода созед балки боз пурсидан яъне ки он суханҳое ки бояд ҳамагон интизор ҳастанд ки чӣ гуна мешавад чӣ гуна аст чӣ хел мешавад яъне ки нақшаҳои шумо дар соли нави 2017 умуман чӣ гуфтан мехостед устоди азиз дар он нақшаҳое ки пеш худ гузоштед дар баҳори пешомадаи сода яъне ки дар тобистон умуман нақшаҳои шумо дар соли 2017 чӣ гуна аст ҳамагон албатта интизор мешаванд мепурсанд ки устод чӣ нақша доранд дар соли 2017 албатта нақшаҳо бисёр ҳастанд яке аз нақшаҳое ки дар ҳамин рӯзҳои наздик ҷомаи амалпоштанаш дар кор аст бо мана таклифи Фаррухҷон Ёрматов як суруди ҳамин чихеле ки шумо гуфтид суруди символически барои аҳли оилаи шумо ҳамин сурудро бо Марьямхон мо ҳамроҳӣ дуэт мехондагӣ ҳамин суруд аввалин кори мо дар соли нав аввалин қадам дар соли 2017 яъне ки дуэт бо Марьям да туре ҳоло гӯш накардам ва аллакай боварӣ дорам ки ин суруд боз ҳам мегӯяд як нафаси навро мегирад албатта ки дар он ҷо на ба ғайр аз садои пурқуввати шум боз садои маҳини гӯш форами Марьям садо бидиҳад ва боз мегӯянд таҳти ин сурудҳо боз дигар муҳаббатҳо оғоз мегарданд бошад ки муҳаббат бошад ба ғайр аз ин боз дигар навигариҳо дар нақшаҳо чӣ аст нақшаи ман боз як мин аст ки ман дар соли 2017 консерти худро боз як бори дигар барпо намоям консерти солини худро солинавиро не солини яъне ки шоу барномаи худро якка албатта дар он ҷо меҳмонон ҳам мешаванд хоб дӯстони азиз интизор бишавед аз худу пурсон мешавам ки барои оне ки консерти шумо барпо бигардад бо хубӣ бошад ва кӯмаки Саъдо ва Симои Салом ва инчунин маркази продюсерии Фаррух Ёрматов омода ҳастанд мо албатта такя дорем ба Фаррухҷон Ёрматов ба хизмати шумо бешумор намешавад албатта мо омода ҳастем сухани навбатӣ ба касе занг задани ҳастед
находкати дизея баъди ваям меандохтем ё дӯстони азиз дар ҳақиқат ситорагон на танҳо сароида метавонанд балки боз ягон чизро пухта метавонанд лекин боз боварӣ нашудан низомҷон ҳозир ба дӯсти худ занг зада истоян ки намедонам бародар бошанд касе бошанд кӯмак пурсида истодааст дар ҳақиқатан мегӯянд акои Сироҷиддин пурсидан ҷои айб надорад барои ин ки моро ҳайрон бисозанд боз ҳам бо пухтаниҳои худ пурсида истодам ва барои мард чизеро пухтанд каме душвор мешавад лекин мард ҳаракат мекунад зеро ки мард бояд дар ҳама ҷо напурсидам дилам хавотир кард як телефон кард аз ахволаш хабардор шудам аз ки аз ҳамон писари холаи писари холач хел ман хавотир ман хавотир ки резашурбои ман дигар шурбо нашавад хоб ман пурсон шудам ки рости ҳамин зилёни гаровка ки ман ҳамин пурс мекунам ин чизо аллакай чизи омодашудагӣ аст инро ҳам хе хӯрдан гира мешавад бале ҳам хе хӯриам мешавад ин чиза пурсон шудам хай баъд аз омода шуданашам баъд як коса шӯрбои шумо як қошуқ аз ин ҷо як қошуқ аз ин ҷо хӯрдан фаҳмо хоб ҳозир бо устод дар бораи нақшаҳое ки дар соли 2017 ва пеши худ гузошта будед чӣ нақшаҳо ҳаст ва кадоме аз инҳо ба наздикӣ амалӣ мегарданд хуб насиб нақшаҳо бисёр аст ман ки сарояндаи ҷавон ҳастам ҳамеша кӯшиш карда истодам ки аллакай он мухлисоне ки ба ман боварӣ карда ба ман мухлисӣ мекунанд ҳама вақт кӯшиш мекунам ки аз ҳамон бовариашон набароям боз суртҳои навбанав пешниҳод кунам барояшон кор карда истодем ана имсол омадомади 2017 барои ман бисёр як соли беҳтарин буд 2016 омадомади соли 2017 ман дар шаҳри Тошканд сафар доштам ки ҳозир қариб тамоми суртҳоям дар ҳамонҷо дар студияи таронаrekерси Тошканд омода шуда истодааст ва дар Тошканд мо 2 клип ба навор гирифтиме ки аз онҳо суруди модар буд қадри модар ки ҳозир рафта истодааст пешкаши мухлисон гардида истодааст боз мана ҳамкорӣ карда истодем боз бо дигар дӯстон бо дигар оҳангсозон бо дигар устодон албатта кӯшиш карда истодем ки соли 2017 соли пурбарор бошад соли ҷавонон аст бале имсол ки соли ҷавонон аст ман дар нақша дорам ки як суруди ҷавонӣ насиб ҳозир намегӯям лекин насиб як суруди ҷавонӣ бо забони сарояндагон гӯягар як матифи бисёр ҳам зебо ҳаст хай кӯшиш карда истодем ки бо қалами устод Озарахш бо шеъри он кас ҳамон сурудро пешкашӣ мардум мегардонем насиб суруди ки ҷавонӣ гуфтед суруди устоди бузург Далер Назаров ба хотир меояд ки ҳоло ки ман ҷавонам дунё пур аз ҷавонист ҳар ҷо ки пой гузорам онҷо пур аз ҷавонист агар ки ман ҳам сароянда мешудам навбат не бисёр нағз мешуд на гуфтанд ки сирпиёз мумкин нест дигар мумкин нест ман сароянда намешавам муҳим он аст ки баъри болида хотири шумо дигар сарояндаҳое ки аз осмон барои мо фармоданд ва барои шумо реза шурборо ва инчунин оши палави миллиро омода карда истоданд намоиш дуда истодем бисёрам хуб дар соли 2017 барои телевизиони Салом низ бурдбориҳоро таманно мекунем барои акои азиз Фаррухҷон Ёрматов эстар биёед ва аз қафои камера ишора карда истоданд ки эстар биё ман ҳамеша бин як хел ишора мекунанд ки эстар биё хуб Фаррухҷон Ёрматов худашон бачаҳон ба завқом нурх ба фикрашон хуб ба акои азиз низ бурдборӣ таманно дорем бигзор Фаррухко агар дар хотиратон бошад вақте ки радио нав ба кор шурӯъ карда буд ман ҳам рафта будам радиои Салом бале дар соли 2000 чанд буд ҳамин вақти нав шурӯъ карда будам дар хотир дорам ман бо 2013 буд гӯш карда будам шумо шояд дар онҷо рафта будем дар шаҳраки Бостон Чикалси пештара буд дар 7 этаж буд ҳамин тавр буд дар хотирам ҳаст бале 93 FM хай барои шумо бурдборӣ таманно дорам ташаккур Фаррухко ки бисёр як медонед чӣ хел як шахси актив мегӯям ки фаъол ҳастам хиёлашон ҳамин Америка ба рафта ҳамин салом кати
Америка خیلی سلام گیرد همین ابهام تماشا کردش از سلام یکی میشود خدا خواهد همه چیز از کوشش میشود خداوند میگه که از تو حرکت از ما برکت بگذار که چنین باشد که نه تنها در چهل باشد در آمریکا تماشا کنم مهم همان است که از تماشا کردن یک بهره برند البته مهم تماشای بیفایده لازم نیست بله. یک مهم همان است که از پختنی های شما یگان نفر ممکن است دانشجویان ما رو تماشا کرده ایستادن با دیلی زده است همون دشرک رولتون از میگه بیا همون اوقاتی نظام جون از این و پزیم گفته از اون میخزن و از بالا آشیانه دیگر نفران آشی پلاوی سیروجین خودی مرگانف میپزن در کدام کینو بود در یک آخشید بچه ها زندگی میکردن و فکر کنم عروسی زمانوی بود آش رو دوزده میبیان میگن در همسایه ها زادروز داشته است میبیان اناکنون نو خوردنی میشن در تختق بشد آش رو میگرن اصلا میپرتاین لیکن دورهای جوانی استودنتی من که خودم از نوحه شهرستان هستم این دوره اثری منم گذشته است دوره طلایی میگن دوره استودنتی را دوره طلایی همون رولتون دشرک میگوید و چیزی بهترین است ای خیلی نگوید که پگاه استودنتا بعد نیستشی با کافت نهایم تو هول هم چونین یک الهام میاد میگیم بیا یا برو رولتون همه خیلی میشد بار که همیشه هم خیلی میشد بعضی روزا هم خیلی میشود هر روز میشود از توی میبیم خیالتون همین رولتون نمیدونم چی خیلی باشد تصور کردیم بعد از توی نظام جان از این پول دایره‌چی و این پول یونیکاچی و این پول دوستمون است فقط رولتون با البته شوخی میکنیم مهم همون است که اون غذایی که شما استعمال میکنید با پول حلال باشد و البته اون حرکت هایی که ما مینماییم برای اونه که ما رو با نومی نیک به خاطر آورد و برای انامین ما کوشش میکنیم صدا و سیمای سلام نیست البته برای اونه که با مزه بشود برنامه ما این گونه نفران رو دعوت نمودن و خوراک رو البته با لذت پخته ایستادن حالا نه نمکش کم بود نظام جان نمیدونم اینکه باید کمی دم بشود من این چیزا رو میاندازم بعد دم میکنیم خب فهمم دیگر یگون شو لازم نیست نه همه چیز دو چی میشد که اگر کی بوز یگون دیگر با گفتی استاد فانتازی رو ایلوبا بکنید رزا شوربای دیگرگون میشود شاید خودش هم از هفتش معلوم که دیگرگون رزا شوربا شده است فانتازی لازم نیست فهمم خب استاد عزیز دیگر شوربا قریب که تارو شد قریب برای اوشی پلاوی شما چند دقیقه باز لازم است باز یک 30 دقیقه من گوهر با آشخانه میروم اهمیت میدیم یعنی سیرپیاز رو یک چتهایش رو میبرن برای اینکه هنگام کشیده گرفتن انامون خودی سیرپیاز میغلطد عجیب ما هم حاضر اگر اهمیت دادگی باشید با کار همین یک پرداش موندگی خلاص هم بردارید میغلطد عجیب نغلطد قرآنید استاد عزیز حاضر دورهای رولتون خوری رو به خاطر آوردیم این اون نفری که از این دور گذشته است انسان بهترین است نظام جان درست گفته استادم اون نفری که رولتون نخورده است اون آدم نیست شوخی میکنیم البته شوخی میکنیم نگید با پگاه هم خیزه رولتون خوری نفر من آدم میشم لیکن البته شوخی جای دارد در بالا زد میشه پول اول از افت ها بله از افتش لیکن میگن افتی آدم مالش درون قلب چگونه است مهم همین است لیکن باز یک گپایی که با یک دیدم به اون کس بها نده اما باز با سخنان شما نظام جان عظیمов تشکر میگیم درباره نظام جان عظیمов تشکر میگیم با شما بوی دود دوستان عزیز بلند شده است برای همین ما گاه خود به خود میخندیم نه بوی دود بلند شما گوشینه ماندید برای همون از کجا فهمیدید با اوش یک نگاه کردید خیلی نپخته خورید اون نه تو چیزی که نپخته است منو خورده نمیشود یخه آدمزاد میخوره این رولتون نیست رولتون رو خون خورده بودید یکم بود میشود نکی میدید کدام رولتون رو همون قیمتش رو یا ارزانش هست 80 درهم بود حاضر به فکرم 1 سوم 10 درهم یا 1 سوم 20 درهم شدگی یکی همون رو خورده میشود خاموش بر البته برمیگردیم باز با سروجین خودی مرگانوف
давраҳои тиллоии ҳаёти шумо кадом буд? Яъне ки ҳозир мо дар бораи давраҳои донишҷӯӣ гуфтем. вақте ки мо ҳамин дар факултаи санъат мехондем, ҳамсабақон дар вақти гуфтан даркор аст ки дар вақте ки мо мехондем шароит на он қадар хеле ки ҳозир аст пурмуҳайёю хеле шароитҳо набуд. Ролтон ҳам набуд. Ролтон набуд он вақтане рост ролтон набуд. мо ростига бо ҳамроҳи ҳамкурсонам ман ки навозанда ҳастам уд навоз ҳастам ва як дӯстам қонун менавозад. шумо медонед қонун чизие? Уд чизие медонед? хай бадтар дар оянда мефаҳмам ин вақти мӯлро мегирад ва як дӯстам ғиҷак навоз. мо ростига маблағ надоштем ки уҳош чизе маблағ ҳам мавзӯи наздик аст барои ҳамун гӯед маблағгам уҳун гуфтам гирид шумо барои чӣ? Фарух Юрматов албатта роҳи худро интихоб кардан. Маркази продюсери Фарух Юрматов ҳастанд ва моро мутасаддиқ карданд ки садо ва симои салонро ба пеш барем ва умед дорем ки албатта маблағ мешавад. Мазиқ не? ҳозир аз этапи ролтон гузаштем. бале лекин шароит бисёр хуб аст. ба фикрам ҳозира донишҷӯён ролтон нахӯрад ҳам дар кор ҳамчунин устод. ҳозира донишҷӯён ба фикри ман бо мошин мераванд ба дарсҳо ва ош хӯранд, мо низ ош мехӯрем. давраҳои тиллоӣ ғиҷак маблағ дар ҳамон вақтҳо одат шудааст. Одат. Хоб як чиз одат шавад, чизи нағз одат шавад. чизи бад одат нашавад. ман ҳамин хеле фикр мекунам.